2120 нафар шаҳрвандон дар 5 моҳи соли равон ба маркази хайру эҳсони шаҳри Хуҷанд муроҷиат намуданд. Барои онҳо сару либоси гуногун, пойафзол ва дигар лавозимот супорида шуд. 1500 нафар саховатмандон бошанд сару либос, пойафзолу маводи хӯрока ва дигар ашёи рӯзғорро ба ин марказ оварда супориданд. ин кор ба хотири дастгирии эҳтиёҷмандон равона карда шуд. ҳис карда мешавад ки сол аз сол сафи саховатмандон зиёд шуда истодааст. мо дар ин хусус омор мебарем, агар нисбати 2016 соли ташкилшавӣ агар гирем агар ба 2021 қариб 5 маротиба сафи саховатмандон ва гирандагон ҳам зиёд афзудааст. дар баробари шаҳрвандони эҳтиёҷманд масъулини марказ ба беморхонаҳои равонпизишкии вилоят низ кӯмакҳои худро равон месозанд. чанде пеш ба беморхонаи касалиҳои рӯҳии деҳаи Лаккони шаҳри Исфара барои табобатгирандагон сару либос ирсол карда шуд. имрӯз бошад чунин иқдом дар ҳаҷми 10 халта иборат аз сару либоси мардонаву занона ба беморхонаи равонпизишкии шаҳри Истаравшан равона шуд. 68 нафар мехил бемори рӯҳӣ гирифтори бемори рӯҳӣ тоқуват мегиранд. Нами ахирон 2 сол 3 сол бо нами хел саховатмандон мол шудагӣ масалан Истаравшан бошам ам Хуҷанд манамин нишон бо манамин баё ҳама вақт либос мана ин чизи чо баё кити то па вақтан дастгирӣ карда меистам. мо миннатдорӣ мекунем номи коллективам номи беморо ҳеҷ таборош ки масалан ки ҳамин одамон ҳама вақт дастгирӣ ҳаст масалан ки ёрдамашон кӯмаки беҳшон расонда истодем. маркази хайру эҳсон дар шаҳри Хуҷанд моҳи апрели соли 2016 ташкил гардидааст. фаъолияти он баҳри дастгирии эҳтиёҷмандон равона шудааст. эҳсонкорон маводи хӯрокаву пӯшока ва дигар лавозимоти рӯзгорро ба ин марказ оварда месупоранду нафарони ба он эҳтиёҷманд аз ин марказ дастрас мекунанд. гузориши Уғлои Раҷаб ва Субҳон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.